ассалому алайкум тамошобинони канали мо имрӯз тарзи моҳии бирён кардани моҳии милтая ба шумо нишон медиҳем. Ва мо дар кураи намак и об барои жарид кардани моҳӣ. Мо ҳамаи моҳиёро ба ин дубла кардем. намак мечӯшем. равғани мо гарм шид, моҳира ҳамаша дар орд ипара медиҳем. баъд медозем. Барои чи дар орд мекунем? Агар рӯзи бе орд бикунем мечаспад дар он. ина моҳии пухтаги мо тайёр шуд.